Воҳ, и кия? Ин падарам. Ҳа, ота? Ҳа. Воҳ, и одами безеб кия? Ҳа, рост мегӯӣ. Ин ҳамсояи пешинамон. Ҳа, ҳамсоятонай. Мада маъқул нашид безеб. Воҳ, и кӯдаки безеба кия? А, ин хурдсолагиҳои ман. А, мебахшӣ, ин давраи кӯдакитай? Ҳа. Воҳ, ин ду кӯдаки хушрӯа кия? Ин ҷиянчаҳои ман. А, монанд, монанд. Туда монанд. Воҳ, ини кампирак кия? А, ман мегум ту чӣ даи хушрӯӣ? Ту ҳами тариф моман рафтагӣ будаӣ. Барои ҳами гузаштагиҳо устодо мегӯянд ки момаша бигию навераша чӣ хеле? Момаша бибию навераша бигӣ. Беҳуда намегӯянд ин гапҳоро. А, рост мегӯӣ? Ҳа, ҳо, ҳо, рост, рост. Ман дигар хел фаҳмидагиям. Чӣ хелӣ? Ба ман фаҳмонданд ки модарашро бину духтарашро гир. Касе тура дурӯғ гуфта, шайтонӣ кадай. Воҳ, ё кияни та хушрӯ омадия не ҳамаш? А, инҳо хешҳои ман. Дар зодрӯзи ман ҷамъ шуда буданд. Воҳ, ани ёш ҳайвони бад омадия не? Кани ҳайвон? Инҳо дугонаҳои ман. О, охи, сурата хушрӯ омадиян дугонаҳо. Хушрӯ омадиян. Азиза, рости гапа бугун. Азиза, ҳамаш хушрӯ омадияну. Некем дурӯшонда ту бо хушрӯтар худат омадаӣ. Раҳмат, Ҷаҳонгир. Ту ин қадар бачаи нағз будаи, ман дарав нафаҳмидам. Раҳмат, раҳмат. Яна ту даки чӣ? Ма тра се рӯз шид кофтестам, чӣ мекои ти иҷа хита партофтӣ? Бе, бародар, суратҳоро тамошо кунем. Ман худам тамошо мекунам, баъд ту да нақл мекунам. Ҳам бахилит намондида. Мегӯям ки гумша, лишния. Да байни мо чӣ мекои зиёдтӣ охи? Говор айхони аҳрор Фаҳмидам, майли, майли, мерам. Чӣ кор кардесте шумо? Сурат тамошо доред? Ин сағира худаш чӣ балое дора? Ку биё суратҳоро тамошо кунем, мора мода мемохӣ биё. Во дадани ёкиям. Ин рӯпӯшаш. А, картинка. Кани? А, ин мардаки безеб кияй? Ай ҳафтиш ҳамсоятон ай чи, а? Одами гандай. Ин падари ман. Ҳа, и падартай? О, чӣ хеле, вай, о, хеле. Э, не, одами нағз будай. Не, ӯ одами бадам набудай. Во, и кампир ита хушрӯ, аматра гуфтум ту ки дар рафтагӣ ита хушрӯӣ. О, момаи ота тайда охи. Очаи ота тае, очаи ота тай. Барои ҳамун қати ита хушрӯӣ, момаи падарӣ тай, а? Э, не, ин биби падарим не. Ҳа, э, аёдам буромадае, охи, момаи очагӣ тай. Барои ҳамин охи копияи хичаира биохи, ҳама бина мефаҳмам. Очагӣ тай, а? Не, ин модариямам нест. Чихе, на падарӣ, на модарӣ. Ба кия ягане кампир хичадаи ҷа монда? Инро ман намешиносам. Инҷо сурати тағои ман аст. Ҳа. Ин бошад кадом Асосии мардакай? Ин бошад кадом роҳгузар? Ҳа, ин роҳгузарай, а. Мегум барои чӣ рӯши қачот канай омадай. А, хай рафтем. Опа! Ана иду фариштача кия? Ита хушрӯ айрушон мебора. Ё кия? Ҷиянута? Не, ин бачаҳои ҳамсоямон. Ҳамин хел бетарбия ки Э? ба ман писанд нестанд. Чихе айрушон нур? Ҳо, ё рост мегӣ, безебакам. Ман саросема шидам ё намедонам ин рӯз мара авто зада. О, мен бири гапҳои хита бугу бугӯӣ? Гапҳои мара ҳамаш аз ёд када. А, опа, ана! Ана! А? И чӣ хели суратай ман нафаҳмидам. И сурати писяги горилла, и чия и? Э, не, ин сурати тағои ман. Чӣ? Инро селфи мегӯянд. Ин тавр тамошо кун. Ҳа, ман мегум чи да фукуши қадар. И худаш хича сурат гирифта. Мо ин суратҳоро дар қишлоқ суратҳои фукӣ мегӯем, хай. Шумо селфи мегӯед, на? Хай, ба хиёлам нағзай. Э, во, во дадаҳани? Ҳа, ин ман бо дугонаҳоям. Ба аквапарк рафта будем. Аҷоиб, офарин, не, офарин. Ана ин бошад сурати тағоиям. Э, тағоит зуру беябор дига ман ҳамин сурата бинам. О, ту чӣ ин қадар ба ин сурат часпидӣ? Охи, ман фикр кардесам, дар ки ҷо ман ёра дида бошум, дар ки ҷо бошан ё. Омо дар ҷои либос ивазкунӣ, гирду гӯша ҳама девор. Ту аз куҷо медонӣ, ки мо дар куҷо? О, барои ҳамон ман нафаҳмидестам. Мегум охи. Во, и сиёҳак кияй? А, ин дугонам аз Душанбе. Ин худаш загар гирифтааст барои худро сиёҳ кардан. О, чӣ дар кора ягане сиёҳ кардан? Э, дар бозор мавизи сиёҳ қимат. Ту чӣ намедонӣ? Дар ҷои мо ин расм шудагӣ. О, чӣ фарқ дорад дар бозор мавиз чӣ нархад? Шумо чӣ, дар ҷоотон одам ай мавиз фарқ намекунед? Э, биё зуд тамошо кун, ба ман дер шуд. Ин холам, ин духтари холам, ин дугонаҳом, инаш ҳамсоям, амам, инаш тағом. Э, бес, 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 тағот нав хушрӯ омада. И дута, и ҳардуш бачаакошай чи, а? Дугоникан ё? Э, не, тағом фарзанд надорад. Ба и кия и дута хушрӯча дар барош? Вай ду саг дорад дар А, хонааш. Дар байни ду саг сурат гирифтай. Бароям ка хушрӯ омадай. Хай, майли. Ана тамом. Э, оли беводадани. Кия ина ита хушрӯ омадай? Ку намира ман надидам. Ин охираш муқовааш. А, и шумо нестен? А, шумо набошен, хай, ман рафтум ага не. Э, бема барам ки и ҳамаро шарманда кардем. Хай, майли ага не, а? Майлаш, ман ҳозир суратҳоямро ҷобаҷо кунам, меоям. Ҳа, чӣ чизе гуфтӣ? Ман шунавидам, ту гуфтӣ, ту дар ҳақиқат бачаи нағз будӣ, ман дарав нафаҳмидам, гуфтӣ, чӣ гуфтӣ? Не, ман ҳеҷ чиз нагуфтам. Ҳа, не, хай. Майли, э, азиза, медонӣ чӣ, некем дар ҳамин суратҳо ай ҳамада фасон ку худат омадагӣ. Бовар кун, ранги ҳайвонӣ. Чӣ? Охи, ҳайвон не, хари бадди охи. Чӣ? Ту мара хар гуфта истодаӣ? О, вай, харам неву, чӣ хе бугум? Беҳтараш ҳеҷ чиз нагӯ. А, майлаш, хоб. Майли, биё ба.